салом алейкум ба ҳама подписчикони канали Сайёҳ Тиҷи. Мо ҳозир дар Абрешин қарор дорем. Ҳамаи таксиҳо тамоми точкаи вилояти Суғд мераванд. Тамоми ноҳияҳош, районҳо. инҷа Ӯзбекистон мерай, Ташкент мерай, Фарғона мерай, Намангон мерай, Андиҷон мерай, Самарқанд мерай, Бухоро мерай. тамоми ҷои дунёи Ӯзбекистон мерад. Касе раҳкӣ боша ина марҳамат да бари мо як ҷо ҳастай пригаем. Короче талпара дидӣ? дила мо насиб боша як бародармона свор ки бараф Ӯзбекистон ӯталам хе агарот ба агарот ҳота ба ҳота меравад Қазоқистон. бози Ӯзбекистон Самарқандаш роҳӣ кардем. айҷада кати мешина агарот ба агарот ҳота ба ҳота меравад тарафи чи Қазоқистон меравад. короче намиҷа там гуфтам ки тамоми точкаҳои Ӯзбекистон рафтан мумкин аст. ҳамаи таксиҳо ҳамаш тамоми гӯшаҳои чӣ мераванд? ноҳияҳои Суғд, вилояти Суғд. Бист сомон дар роиш кардем ба Масчора рафт. ай Масчо то Ӯзбекистона Ташкент 50 сомон будааст роҳгиро, 50-60 сомон. $50-60 самани за проезд отсюда из Таджикистан до Узбекистан, Ташкент. 50-60 самани, это где-то 400 или 500 рублей. Вот сейчас мы находимся в город Худжанд, около это возле областной больницы. Больница областной, да. Нарх навои таксиҳои Матчо, Ташкент инора як интересоват кардем. инҷада мешини 20 сомон то Масчо ҳамерай. баъд ай Масчо мешини мерай тарафи Ташкент 50 сомон будаги. 50